салом тамошобинони дӯстру яку ширинаки мо. Инак боз ҳам барномаи вақти хониш дар меҳмонии шумост. Салом бачаҳо! Салом азизҷон. Салом муаллимаҷон. Салом лолаҷон. Салом муаллимаҷон. Офарин. Азизҷон, Лабай. ин чи аст? Ва ин лонача барои паррандаҳо. Офарин. Ману падарам сохтем. ин қадар лоначаи зебо сохтаи азизҷон. Ташаккур. инро чӣ кор мекунӣ? Инро дар дарахти боғамон мегузорам, то ин ки ягон парранда биёяду тухм гузораду зиндагӣ кунад. офарин ширинаки ман. Чӣ хел наст? Азизҷон, Лабай. сохтани ҳамин гуна лоначаро ба ман ҳам ёд намедиҳӣ? ин кори душвор нест. Дар вақти холигият ба хонаи мо биё, ману падарам сохтани лоначаро ба ту ёд медиҳем. офарин. муаллимаҷон, шумо Лабай. ҳам биёед. албатта ҳамроҳи лолаҷон меравем. чӣ гуфтӣ лолаҷон? Меравем муаллимаҷон. азизҷон, хеле таклифи хуб. бачаҳои азиз, шумо медонед ки на танҳо аз тахта, балки аз коғаз, аз картон, аз қуттиҳои холишудаи этилени низ хонача ё лонача ва донхӯрак барои паррандаҳо сохтан мумкин аст. вай ин роҳи осон ва хеле камхарҷ аст. Ягон намудашро сохта нишон диҳед муаллимаҷон. муаллимаҷон, Албатта. нишон диҳед. албатта азизҷон, албатта лолаҷон, сохта нишон медиҳам. барои ин ба мо як қуттии холишуда лозим аст. қуттии холишуда? бале. ҳозир. Оп. ана офарин. боз чӣ? боз қайчи. қайчи? ҳозир. муаллимаҷон, ана овардам. офарин. ташаккур азизҷон. боз чӣ? боз корди коғазбурӣ. боз чӣ? навдаи дарахт. боз чӣ? банд. ҳозир. ин қадар чақон шудааст. Чақон шуда. ана муаллимаҷон. офарин. ҳозир ҳеҷ гап не. мебахшӣ азизҷон. ҳеҷ гап не. ана оҳиста Офарин. оҳиста муаллимаҷон. акнун навдаи дарахт. навдаи дарахт? овардам навдаи дарахт. не наовардӣ. ҳозир меорам. навдаи дарахт. ана инаш мешавад? ташаккур. албатта мешавад. хуб, биёед акнун. қуттии холишударо мегирем. бо корди коғазбурӣ онро аз мобайнаш, лекин то ба охир не, мебурем. бо ин тарз. оҳиста муаллимаҷон. оҳиста. Кани. ана ҳамин тавр. ана боз аз ин тараф лола мебинӣ? Ҳа, мебинам. буридем. ана акнун боз аз дигар тарафаш. аз дигар тарафаш? айнан ҳамин хел? айнан ана ҳамин хел мебурем. чӣ хел нақс. аз ду тараф, яъне ки ин даромадгоҳ мешавад. даромадгоҳ. буридем. мебарорем. ин тарафашро ҳам ана ҳамин тавр. акнун қисми поёнии қуттиро ана ин тавр сурох мекунем. муаллимаҷон, эҳтиёт шавед. ташаккур азизҷон, эҳтиёт карда истодам. ҳозир аз ин тарафаш ана бо ин тарз сурох мекунем. ҳозир камтари дигар ана ҳамин хел. акнун қисмҳои болои қуттиро низ мебинӣ? Ҳа, мебинам. ана ин тавр сурох мекунем. вай чӣ хел нақс. ана азизҷон, то ҳам нигоҳ кун. бо ин тарз ана ин қисматашро ҳам сурох мекунем. ба шумо ёрӣ диҳам? ташаккур азизҷон. ана сурох кардем. навдаи дарахтро
ана ин тавр аз ин сурохиҳо мегузаронем. навдаи дарахт барои чӣ лозим? барои он ки вақте ки дар ин ҷо дон гузоштем, паррандаҳо омада дар ин ҷо нишаста дон хӯранд. аз қисмҳои бологӣ бошад бандро мегузаронем бо ин тарз. ана ин хел. баъд чӣ кор мекунем? мебандем. бандҳоро гиреҳ меандозем. гиреҳ мекунем? ана ҳамин тавр. ин қисматашро бошад ба ин тараф. хуб, мебинед азизҷон, дида истодаи? дида истодам. муаллимаҷон, ман ҳам бинам. ана лолаҷон. Ана? ана ин тавр гиреҳ кардем. хуб, ин лонача не, азизҷон ва лола. ин донхӯрак. ана донхӯраки мо ҳам омода шуд, бачаҳои азиз. омода шуд. медонед инро баъд ба куҷо овезон мекунем? ба шохи дарахт. ба шохи дарахт. офарин. дастони шумо гул будааст, муаллимаҷон. саломат бош азизҷон. муаллимаҷон, ширинаки ман. муаллимаҷон, лабай. хеле осон будааст. Ман ҳам дар хона месозам. лолаҷон, ҳангоми сохтани донхӯрак ё ин ки лонача қоидаи бехатариро риоя намо. беҳтараш аз падару модарат хоҳиш кун ки ба ту ёрӣ диҳанд. ҳамин тавр не, муаллимаҷон? офарин азизҷон, дуруст қайд кардӣ. бачаҳои азиз, агар шумо лона ва ё донхӯрак сохтанӣ шудед, ҳатман аз калонсолон кӯмак пурсед. ҳатман. ва ҳангоми бо ашёҳои нуктез ба монанди қайчӣ, корд, сӯзан қоидаи бехатариро риоя кунед. риоя ва боз аз додарчаю хоҳарчаи хурдсоли худ ин ашёҳоро дуртар монед. бале. ва баъди корро ба анҷом расонидан ҳатман ашёҳоро дар ҷои бехатар гузоред. бале, баъд аз анҷоми кор ҳатман дастонро бо собун шӯед. ҳатман. хуб, лолаҷон, азизҷон, лабай. бачаҳои азиз, вақти он расид ки китоби навбатиро бароятон бихонам. китоб мехонем. бале, китоб мехонем. ва имрӯз бароятон китобчаи шеърҳоро мехонем. яъне шеър дар бораи паррандаҳо. дар бораи кадом паррандаҳо бошад? дар бораи зоғак ва ғозак. аҷиб, зоғак ва ғозак танҳо бо як ҳарф номашон фарқ мекунанд. бале. аммо тамоман ду паррандаи гуногун. албатта, ду паррандаи гуногун. хуш, агар шумо омода бошед, бачаҳои азиз, агар шумо низ омода бошед, пас ба хондани шеър шурӯъ мекунем. шурӯъ мекунем. ва бо диққат буданро фаромӯш накунед. хуб шудааст. чунки баъд аз хондан ман ба шумо саволҳо медиҳам. кӯшиш кунед ки ба ҳама саволҳои ман ҷавобҳои дуруст диҳед. мо ҳам омода, муаллимаҷон. офарин. тестаро ғӯз кунем. пас ба хондани шеър шурӯъ мекунем. шурӯъ мекунем. шурӯъ. буд набуд зоғаке буд, зоғак дар боғаке буд, боғак пур аз ғизо буд, зоғак аз он ғизо буд. зоғак вале алам дошт, беҷура буду ғам дошт. дилаш беҷура ғаш буд, сад ғусса дар дилаш буд. ғозе ба боғак омад, суроғи зоғак омад. зоғо ту ҷураам шав, ғоғо ту ҷураам шав. зоғак ризо ба он шуд, бо ғозак ҷура ҷон шуд. шодон дили зоғак шуд, хандон гули боғак шуд. хуш, бачаҳои азиз, шеър ба шумо писанд омад? бале.
ҷон. офарин. Кани акнун ки ба ман мегӯяд ки ин шеър дар бораи чӣ будааст? ой дар бораи ду парранда зоғак ва ғозак. Зоғак ғозак. офарин азизҷон. ана акнун ки ба ман мегӯяд ки дар ин ҷо калимаҳои ҳамаъно кадомҳоянд? зоғак, боғак, ғозак, ризо ва ғизо. офарин лолаҷон. кани азизҷон? алам бо ғам ҳам қофия аст. шодон бо хандон. офарин бачаҳо, мебинам ки аллакай ба маънои шеър сарфаҳм меравед. ҳатто калимаҳои ҳамқофияро низ муайян карда тавонистед. боварӣ дорам ки шеърро низ зуд аз ёд мекунед. аз ёд мекунем муаллима ҷон. офарин. боварӣ дорам ки аз ёд мекунед. хуш азизҷон, лабай лолаҷон, лабай. вақти мо ба охир расид. ой биёед бо бачаҳо хайру хуш кунем. хуш бачаҳои азиз, дар ҳамин ҷо вақти барои барномаи мо ҷудо шуда ба охир расид. хайр, то барномаҳои дигар. хайр.